Ана, шогирдон мегӯянд, ки чӣ ба боло тов мехӯрам, мегӯянд, поён тов намехӯрам, шланго намеканам, мегӯянд. Барои гидравлика тов метавон. Ҳозир ман секретша нишон метавам. Нигоҳ ку, бародарҷон, каса права экскаватор кора, марҳамат. Ина 8 921 8 07 48, WhatsApp, Telegram, марҳамат, бинавис, мезмо. Ана, нигоҳ ку, инаме корпуса диди, уна болода, ин поёна, ина рамада бари тагина оҳана, инами насоса. Ин насоса поёнаш мобайна мухта дорад, тов мехӯра. Поён отдельно тов мехӯра, боло отдельно. Гидравлика нами шланго хати мерава, бародар. Ҳозир бай боло нишон метавон. Ана, нигоҳ ку, бародарҷон, дидӣ, ина тов хурдеса, тов, тов, тов. Ана, нигоҳ ку, дидӣ, унаму рамае ки поён дайку, ана қажага, ана мобайн болои рамада мухтааш тов мехӯра. Анами гидравлика анамхе подавать мешава, фаҳмиде, ну?